салом бинандагони азиз, дар нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Идибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. дар як садамаи маргбор дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон 5 нафар аз ҷумла як ноболиғи 10 сола ба ҳалокат расид. ҳодиса 7 июл рух дод, иттилоъ медиҳад Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. манбаъ менависад ки ронандаи Opel Zafira Ҷамшид Худоёрови 20 сола сокини ноҳияи Деваштиш ҳангоми ҳаракат аз самти Душанбе ба Хуҷанд дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада аз роҳи мошингард берун шуда ба масофаи 49 метр сарозер шуда ба дохили сои деҳаи Фирдавсии ин ноҳия меафтад. дар натиҷа 4 мусофири автомошинаи мазкур сокинони ноҳияи Деваштиш ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. ронанда ва 9 нафар мусофирони боқимондаи автомошинаи мазкур ки 6 нафари онҳо ноболиғанд ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. дар беморхона ноболиғи 10 сола баъд аз чанд соат ба ҳалокат расид, меафзояд Вазорати корҳои дохилӣ. аз насаби фавтидагон маълум мешавад ки онҳо аъзои як хонавода ҳастанд. таҳқиқоти ҳодисаи мазкур идома дорад. давоми 2 ҳафтаи охир ин аллакай сеюмин садама аст ки боиси марги хешовандон ё аъзои як оила мегардад. рӯзи 27 июн дар канори шаҳри Кӯлоб дар як садамаи нақлиётӣ 7 нафар ба ҳалокат расиданд ки 4 нафарашон аъзои як оила модар бо 3 фарзанди хурдсолаш буд. садамаи фоҷиабори дигар рӯзи 2 июл дар қаламрави ноҳияи Айнӣ дар наздикии деҳаи Шавадки Поён рух дод. мошини Тамғаи Мусо ки сокини 32-солаи деҳаи Шавадки Поён идора мекард ба ҷарии чуқурияш 450 метр сарозер шуда дар натиҷа ронанда, ҳамсар ва 3 фарзанди 2, 5 ва 7 солаи ӯ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. як гурӯҳ шаҳрвандони Тоҷикистон бо вуҷуди 5рӯзӣ нигоҳдорӣ дар фурудгоҳи Шереметиёи Москва натавонистанд ба Русия ворид шаванд. муҳоҷирон ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки онҳо 3 июл аз фурудгоҳи Бухтар ба Москва парвоз карда буданд ва онҳоро пас аз 5 рӯз рӯзи 8 июл ба Тоҷикистон фиристоданд. муҳоҷирон гуфтанд, ҳатто сумкаҳои худамонро надоданд, ки аз дохилаш нон гирифта хӯрем. маҷбур карданд аз дастгоҳе ки обу шоколад дорад харида хӯред. нархи онҳо хеле қимат аст. мо 200 нафар ҳастем. фақат шаҳрвандони Тоҷикистонро гузоштан намемонанд. сабаби 5 шабонарӯз нигоҳдорӣ ва ихроҷи ин муҳоҷирон маълум нест. вақтҳои охир муҳоҷирони тоҷик аз тафтиши дурудароз дар фурудгоҳҳои Русия ва гузаргоҳҳои марзӣ шикоят мекунанд. пас аз ҳодисаи Крокус, ки дар содир кардани он чанд нафар шаҳрванди Тоҷикистон гумонбар дониста мешаванд, садҳо муҳоҷири тоҷик дар бархе аз фурудгоҳҳои Русия чанд соата мавриди тафтиш қарор гирифта ва бисёре аз онҳо иҷозаи вуруд надоданд ва онҳо ба Тоҷикистон баргардонида шуданд. моҳи меи соли ҷорӣ Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба шаҳрвандон тавсия дода буд, ки муваққатан аз сафар ба Русия худдорӣ кунанд. давоми 6 моҳи соли ҷорӣ дар Русия беш аз 18 миллион рубл музди кории пардохтнашудаи муҳоҷирони тоҷик аз дасти корфармоён баргардонида шуд. намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия мегӯяд, сабабҳои напардохтани музди меҳнати муҳоҷирон набастани шартномаи меҳнатӣ бо корфармо ва сифати пасти иҷрои корҳо мебошад, ки ин сабаб метавонад дар пардохт нагардидани маблағ аз тарафи фармоишгар ва пудратчӣ бошад. номураттаб, нофаҳмо ва шифоҳӣ будани маслиҳат бо корфармо аст, ки дар охир ҳисоби корҳои анҷомдодашуда байни тарафҳо мувофиқат намекунад ва мушкили исботи иҷрои корҳо ба бор меоварад, хабар медиҳад намояндагӣ иттилоъ медиҳад, ки дар ҳолати пайдо шудани саволҳо муҳоҷирони тоҷике, ки дар Русия қарор доранд, метавонанд ба рақамҳое, ки дар экрани шумо намоён аст, занг зананд. суди Екатеринбург 5 шаҳрванди Тоҷикистонро бо иттиҳоми ташкили гурӯҳи террористӣ ва иштирок дар он маҳкум кард, хабар медиҳад Настоящее время.
сангинмурод мусофиров ва абубакр сангчаров дар ташкили гурӯҳи террористӣ ва ҷалби одамон ба ин гурӯҳ гунаҳгор дониста шуданд. мусофиров 24 сол, сангчаров 25 сол аз озодӣ маҳрум шуданд. онҳо 5 соли аввалро дар зиндон, боқимондаро дар колонияи низоми шадид сипарӣ мекунанд. 3 нафари дигар дар ин парванда ба иштирок дар гурӯҳи террористӣ муттаҳам шуданд. суд Анваршо Авезовро ба муҳлати 18, Нуралӣ Дустовро 17 ва Шаҳриҷон Мусофировро 16 сол аз озодӣ маҳрум кард. ҳамчунин ҳар кадоми онҳо бояд 350 000 рубли ҷарима супоранд. ба иттилои баъза Сангчаров шаҳрванди Русия буда, боқӣ монда муттаҳамони парванда шаҳрвандони Тоҷикистонанд. ӯра рӯ менависад ки ҳама 5 маҳкумшуда шаҳрвандии Тоҷикистонро доранд. соли 2021 расонаҳо аз боздошти 15 муҳоҷир аз Тоҷикистон дар ҷараёни амалиёти хадамоти вижаи Русия хабар дода буданд. пас аз 3 моҳ 10 боздоштшуда ихроҷ ва 5 нафар боздошт шуданд. хадамоти федералии бехатарии Русия иддао кард ки онҳо қасд доштанд дар Екатеринбург, як шохаи Толибон, гурӯҳи фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯъро таъсис диҳанд. ба иттилои ин хадамот, ҳадафи аслии ин гурӯҳ анҷом додани ҳамлаи террористӣ бар зидди пайравони дини дигар буд. як манбаи расонаи Исмаи Сити дар нерӯҳои амниятӣ гуфтааст ки онҳо ба Толибон иртибот надоранд. хешовандони боздоштшудаҳо иттиҳомотро сохта ва беасос номиданд. онҳо изҳор доштанд ки муттаҳамони парванда террорист набуда, барои кор ба Русия омаданд. ба гуфтаи наздикон, боздоштшудаҳоро шиканҷа ва маҷбур карданд ки ба ташкили гурӯҳи террористӣ иқрор шаванд. интиқоли пули муҳоҷирон ба Тоҷикистон дар соли 2023 рекордӣ шудааст. тибқи гузориши охири Бонки Осиёи рушд, маблағи фиристодаи муҳоҷирон 48.2% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистонро ташкил медиҳад. мувофиқи ин омор, Тоҷикистон дар садри кишварҳое қарор дорад ки ҳиссаи маблағи фиристодаи муҳоҷирон нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баланд аст. дар гузориш омадааст ки имконоти маҳдуд дар кишвар шаҳрвандони кишварро водор месозад ки дар хориҷа, пеш аз ҳама дар Русия, дар соҳаи сохтмону хизматрасонӣ кор ҷӯянд. дар гузориш аз ҷумла гуфта мешавад ки саҳми маблағи интиқолшуда барои хароҷоти хонаводаҳо назаррас мебошад. аксари муҳоҷирони тоҷик мардон буда, синни онҳо аз 15 то 44 сола мебошад. муаллифони гузориш дар такя ба маълумоти Бонки ҷаҳонӣ мегӯянд ки муҳоҷирони тоҷик соли 2023 $5.7 миллиард ба Тоҷикистон маблағ фиристоданд, ки нисбат ба соли 2022 6.6% зиёд аст. мақомоти Тоҷикистон чанд сол боз маблағи фиристодаи муҳоҷиронро эълон намекунанд. тибқи оморҳои расмӣ, дар соли 2023 дар Русия беш аз 1.2 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ҳамчун муҳоҷир ба қайд гирифта шуда буданд. мақомоти Тоҷикистон хабар дода буданд ки дар соли 2023 беш аз 600 000 шаҳрванди Тоҷикистон ба муҳоҷират аз ҷумла ба Русия рафтаанд. мақомоти вилояти Хатлон зарари пешакии сӯхтор дар бозори ноҳияи Ҷайҳунро беш аз 14 миллион сомонӣ ё $1.3 миллион арзёбӣ карданд, хабар медиҳад Радиои Озодӣ. сардори идораи оташнишонии ноҳияи Ҷайҳун Қувваталӣ Қурбонализода гуфтааст ки соҳибкороне ки аз сӯхтор дар бозор зарар диданд, имтиёз доранд. аз ҷумла ба гуфтаи ӯ, барои соҳибкороне ки аз бонкҳо қарздор ҳастанд, пардохти қарзи бонкӣ то аз нав сар кардан ба фаъолият боздошта шудааст. сӯхтор дар бозори марказии ноҳияи Ҷайҳун шаби 1 ба 2 июл рух дод ки дар натиҷа 401 нуқтаи савдо комилан сӯхта шуд. хадамоти оташнишонии вилояти Хатлон қаблан гуфта буд ки дар натиҷаи сӯхтор 95% бозор ба коми оташ рафт. барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз Сомонаи Ёртиҷӣ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.